дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб аз ҷашни Наврӯзи аҷам бо баргузории як қатор мусобиқаҳои варзишӣ истиқбол карданд. Ин навбат дар ҷамъияти деҳоти Даштиҷуми ноҳияи Шамсӣ нишоҳин, ки ҳамакнун ба ин минтақаи Тоҷикистон пайки баҳор расидааст, бо ибтикори аҳли ҷамоатчигӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ мусобиқаи гӯштингирии гӯштини миллии тоҷикӣ баргузор гардид. Иттилоъ дода шуд, ки дар ин мусобиқа беҳтарин варзишгарони минтақаи Кӯлоб ширкат варзида, барои ба даст овардани тӯҳфаҳои пуливу молӣ бо ҳам нерӯозмоӣ карданд. Пеш аз оғози мусобиқа бо иштироки наврасони мактаби варзишии ноҳия, намоиши варзишӣ бо иҷрои усулҳои ҷолибу диданӣ баргузор карда шуд. Дар идомаи чорабинӣ дарс гардид, ки бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти дастгирии ҷавонону варзишгарон ва муаррифии дастовардҳои онҳо дар мусобиқоти имрӯза гӯштингирони наврасу ҷавони ҳудуди ноҳия ва ноҳияҳои атроф иштирок намуда, рақобатҳои ҷолибу диданиро пешкаши ҳозирин гардониданд. Ёдрас мешавем, ки дар ин мусобиқа садҳо нафар ҳаводорони гӯштингирӣ аз гӯшаву канори мамлакат ба ҳам омада ба паҳлавонони худ мухлисӣ карданд. Баъди ба даст овардани ҳар як ғолибият, паҳлавонони ҷавон аз ҷониби кумитаи тадорукот бо тӯҳфаҳои пулливу молӣ сарфароз гардида, барои ба даст овардани шоҳҷоизаи мусобиқот талош варзиданд. Тантанаҳои идона ва мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб идома доранд.